салому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. дӯстони азиз, боз ҳам як набори нав мешавад аз борои новинкаи магазини 1001 майдачайда ки қарор дорад дар бозори Корвон. поёни бозори Корвон аз ҳамаи дарвозаҳо меброянд духтаро. Анами диден, анами дарвозаи 11-ум ё ки 9-ум мешава, ҳамхе мешава тарафи Оптовӣ, рӯ ба рӯи анамин дарвоза и тарафи Тилобозорай диги мошёнае. марҳамат, дар магазин 1001 майдачайда навистагиай. биёен бинен, беҳад чизои хушрӯ доранд, чи пасуда, чи канцеляра, чи лавозимоти рӯзгор, ҳамаи чи ҳастай. ҳозир ма шумо да камака канцеляраҳошуна нишон метим ва борои новинкара нишон метим. хулос нигоҳ кунед, анамино ҳамаш барои мактаб. ина дафтарои хушрӯ дудунаш 15 сомон, обштетрадо. ана ин намудо ҳастай, дудунаш 15 сомон. иҷада ластику, фломастеру, қаламу, хулас ки ҳар он чизе ки барои мактаб дар корай, ҳар намуд ручкаву маркиро ҳамаш ҳастай. нархошон навистагиай. Я дона 10 сомон. инами 10 сомон. хулас бохтон биёен бинен. нигоҳ кунед. чихе интихоб бисёрай барои мактаб. касе да канцелярия дар корай, духтарако бо аз пеш бори новинкашон мебиёя. мана ҳамаи чи ҳама намуд ручкаву дафтару фломастеру қалам. албом низ доранд 10 сомон. албомои калони хушрӯ иҷада пачкадаяй. мана як дунаш 10 сомонай. сифатошон зурай. ҳозир мегзарем ба қисми новинкаошон. ма шумода нишон метиҳам чанд та бори новинка омадагиай. ина нигоҳ кунед духтарако. анамино ҳамаш бори навай. нигоҳ кунед 10 сомонӣ. мана сифатошон нағзай. ҳозир дигар чизоям омадагиай, пасудаҳои шишагӣ вайёра ма нишон метим то на. нигоҳ кунед. мана барои донагӣ шуштану, барои мева шуштану, барои ҳамаи чи ҳастай. нон монаку, мева гираку. хулас ки анамино ҳама бори нав 10 сомонӣ. мана инора бинен. ана иношон хушрӯай чанд ранг омадай. диден духтаро 10 сомон. чанд ранг дора. пластмассии ғав сакаки хушрӯака. мана аз ин ҳастай. диден инчунин ана ино ҳастай. ё пластмассиян, пластмассияи ғавсан. мана бинед аз ана ин бо дигар рангош ҳастай. ҳамашон 10 сомонӣ. ина ино калон ай тазико. бине барои ягон салата, ягон чӣ кардантон. духтаро чанд ранг дора. оз бо дигар хел рангошам ҳастай нишон метим. иноям ҳамашон 10 сомонӣ. аз ин тараф нишон метем новинкаҳора духтаро. марҳамат. бинен чизе ки мегирен дар инҷа 10 сомонай. мана ино калонан бори нав. иҷа чанд хелш омадай. мана иноша бинен бо. ана ино хушрӯвак. иям чанд ранг омадагиан духтарако. иёям ҳама хел 10 сомонӣ. марҳамат, хоҳишмандо метавонен омада аз наздик бинен чиқа наборакҳои фасон омадагиай. пеш агар дар хотир дошта бошед, як видео ма доштум аз магазин релакс. анама хел ҳар намуд контейнеру сабойкаҳо буд. ҳозир бошад аз анамин магазини 1001 майдачайда ҳамин чизо барои шумо пешниҳод мешавад. эра бинед чӣ хел вай нағз омадай, асбоби нағз омадай барои пату чангу панг тоза карданай. марҳамат дӯстони азиз, анам хел новинкаҳо. инора ман нишон дода будам. бо якчандаи дигар нав омадагиай. дудонаш 15 сомонай. мана ин мурчу намаку амхали гирифтам барои рӯи дастархон, занҷабилу. мана майда чанд чиниян ҳамаш. ана
нархошон ду донаш 15 сомон ай. баъд ана инора бинед, ира бинед чанд ка калон ай. 15 сомон будаи калоно. мана косои калон 15 сомони. ана ина мудуш бошад 10 сомон. мана дохилишта худаш навистагиай. иша бинед, ям ранги косаяй. бакалои фасон. и бакало калонан 15 сомон. ҷада 10 сомашам буд. ҳастай бо биёен бинен. 10 сомошам бисёрай ҳар хела. ана бо новинкошона нишон метем. ана ино вазачои ҳар хела омадай. инора ҳози нархоша мебинем духтаро. 10 сомони будиям. мана и чандай? а духтар? инаи 30 сомон будай. иш чи? иёш 10 сомон. инамиш 30 сомон. дигарош 10 сомони. ана иҷада ёрама шумода нишон дода будам. тарелкаи хушрӯван ҳар хела, ҳар размер 10 сомон донаш. аз инома шумода нишон дода будам. марҳамат, хоҳишмандо, касе ки бори аввал дидиста видеои моро метавонед омада бинен. тарелкаи чини фасон омадагай. қошуқ ҳастай, мисол тарелка ҳастай, ҳар он чизе ки мебинен ҳастай. 10 сомон. пиёла ҳастай, манақи калон. пиёлошон бисёрай. ози ма шумода дигарошам нишон метиҳам. ози аввал новинкора бинен, баъд бо дига чизора. ана инора бинен духтаро. мана ёям 10 сомони. и қисма бинен чанд намуд пиёлая. ёям ҳамашон 10 сомонай донаш. мана айнаи баъзеош тарелкаам доранд. шумо комплект карда метавонед харидорӣ кунед. ана ин гулдуракош ба фикрам набуданд. бори навай. мана пиёлаи калони гулдор. ино бошад дудонаш 15 сомон. пластмассиян. мана дудона 15 сомон. марҳамат, хоҳишмандо. сирхш ҳастай, сабзиш ҳаст. дудонаш 15 сомон. тарако ай бори новинка инаира бинен. 50 сомон скейти фасон 50 сомон будай. ина барои кӯдакотон нархи беҳтарин. чанд ранг дора. метавонед аз наздик бо омада хитон бинен. ана инои калон банкои калон 55 сомон. и намедонам 6-7 литрай ба фикрам. бо хитон омадед аз наздик мебинен. баъд новинка инаин омадагӣ ҳастай. инаин стулчико барои кӯдако алқотхӯрак дарс тайёр кунак майдакай стол. чанд ранг дора. ира ози нархиш аниқ нест ростига. ба фикрам ки ё 60 сомон ё 70 сомон. дар интернет магазино бинед ай 100 болояй нархиш. хулас омадед бо хитон аз наздик хушрӯ карда мебинед. анам хел блендро ҳаста 150 сомон. намино диде мясорубка, блендер, ҳама чӣ мешава. новинкаи дига нами оинаяй. и баландиш ба фикрам ки 1 метрай. бараш ами бошад я 30-40 сантиметрай. ина оинаи калони хушрӯ. нархиш 55 сомон. иҷа ҳар хела игрушкаҳоям ҳастай духтарако. омадед бо ба ҳазур тамошо мекунед мефаҳмед ино чиянд. нигоҳ кунед. 10 сомон будай. инаи шамолчака бинед чӣ хел хушрӯ. дидам 10 сомон ядонаш. ина марҳамат. резинкаву заколкаву чизе ки мехоҳем ҳастай. 10 сомонӣ. игрушкаҳошона ман нишон дода будам то на. бо як маротибаи дига инахе пеналошон ҳастай. 10 сомон. мана 10 сомон. ана ина кора бинене хушрӯча. и чандташ 10 сомон? духтара. духтар. и чандташ 10 сомон? чорташ 20 сомон будай. сувенирайда. хулас ки чанд хелай.
Инчунин инҷода очки ҳастай, ҳам барои кӯдако ва ҳам барои калоно 10 сомонӣ ҳамаш. Инаи туп чанда? Ҳа, инаҷа будай. Инаи тупашон 45 сомон. Тупои калон. Барои фарзандотон гирифтанӣ бошен духтарако. Марҳам тупу дигар чизоям ҳастанд. Инаи ино бакалои хушрӯ духтарако 10 сомонӣ. Чӣ хеле гуфтум бакал дигар намудошам ҳаст, марҳамат бинед. 10 сомон чанд намудош ҳастай. Иҷода стакану дигар чизоям ҳастай. Хулас мана 10 сомон. баъд як чиз дига духтарако барои мактаб, барои фарзандотон обнӯшак гирифтанӣ бошед, марҳамат 2 донаш анаи намудша 15 сомон будай. Ҳамаш ҳар хеле нархош. 2 донаш 15 сомон. Бо доран 10 сомонаш. Ана инош 10 сомон ба фикрам. Мана ино 10 сом. Шишагӣ ҳам доран, пластмассӣ ҳам доран. Мана. Диден? Иҷода кружкои оҳанӣ ҳам будай. Хулас ки ҳамаи ҳамино бори новинка. тамошобинони азиз, чӣ хеле гуфтум пиёлаҳошон бисёрай. Марҳамат бо ин хепра карда як маротиба нишон медиҳам. Бинен чанд намуд гул дорад, чанд хелаш ҳастай. Ҳам калон доранд, ҳам майдатар. Ҳамаш 10 сомонӣ. Ниё тарелкашам буд. Комплект хоҳен агар метавонед омада хитон бинед, хушрӯ тамошо кунед, интихоб кунед ва харидорӣ кунед. Мана комплект кунед. Пиёлачои фасон. Мана хоҳишмандои азиз, диден? Як бори дигар такрор мекунам. Ин навори мо аз бозори Корвон, тарафи Оптови, тарафи Тиллобозор мебиёен. Рӯ барои Оптовияй поёни дарвозаҳо мешавад. 1001 майда чайда навистагиай магазин дуюм мошионада қарор дора. И пластмассия як маротиба нишон медиҳам. Рӯ барои анамин бинояй духтаро, рӯ барои анамин дарвозаяй и дукон. Мана дидед? И 11ҳум дарвоза ё 9ҳум дарвозаи Корвон охирон Оптовияй рӯ барои ҳамин аз раҳ гузарен дуюм этажда магазини 1001 майда чайда қарор дора.